Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ аст. Бадрон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2008 сола ки бензинка сардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш автомат. ҳолати мошин мегад беҳтарин ай. 4 таблонаи 80% дорад, 4 дискаҳои худаш, раднои краска сафед, кондиционер, электропакет, мошин мегад тоза, ягон камбуди, ягон расход надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ ки бадрон, яъне ки ба телефон савдо намекунем, мега нархи ахирша мегад дар назди капоти мошин мега ягон чи савдо мекунем. Ба телефон мегад умуман савдо намешавад, беҳуда мегад нороҳат ва занг назанад. 75000 сомонӣ нархи ахирон савдош дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо ки маъқул аст маромат тамос гиред. шумо дам агарам халӣ мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, маромат, сурат ва маълумот чороӣ кунед. мо дар видеои оянда инам хел фурӯш эълонда мегузорем. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. бадрон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1995 сола ки бензини холия мега соҳибуш. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краскам хел сервиса, чихолои нав дорад, 4 таблонаи 60%, дискаҳои худаш, салоншам тоза, мошин мега нахаду. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, тарафи Чапаев, Калхозобод. нархаш 13500 сомонӣ ки бо арзона мешавад. 95 сола мега бадрон Daewoo Nexia нахаду, кадом мехад аз 13000 сомонӣ арзон мешавад. номерошон номерои мегафон аст. бадрон кадом то мехаред, маромат тамос гирен, яъне савдо мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайк бепул гузоред ва имкона бошад навора дар ватсаби мотон падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1994 сола ки бензинка сардаш кор мекунад. объем моторша 1.6 литри простой гуфтааст, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахадвай хайнам хеле ҳолате ки дар сода бирен, не ки нахадва мега 4 балонош хай простой, 4 диска, салоншам тоза, 94 сола не ки нахадвай. бештар маълумотша пурра када мегирен. қарор дорад дар ноҳияи қабудиён, нархаш 17000 сомона ки бадрон арзонтара мекунем, меган соҳибшон 94 сол. камбудиша гуфтагӣ нест, кадом то мехаред хай бо тамос бигиред, номерошон номерои мегафон. шумо агар мошин хар бошед, кадом сол, кадом модел, кадом марка дар комментария пурра када нависед. мо агар ёфтем ки ба мо пешниҳод шуд, мо албатта пешкаш намекунем, фақат шумо сабр бикунед, мо албатта пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон ВАЗ 2107 молодёжни аст ки соли бароишаш 2010 сола ки бензинка сардаш кор мекунад. объем моторша 1.7 литр гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, ҳама ҷош мега 100%, ҳама ҷош кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 таблонаи нав, 4 дискаҳои худаш, раднои краска сафед, салоншам тоза, ягон ҷош, ягон сарапи назадаги пӯшидаги дорад, ҳама чиз радноиш мега ҳол мекунад. мошин бе ягон расход мега саистани вагон. қарор дар шаҳри Хучанд фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ бадрон бо арзона мекунанд. 23000 сомонӣ ки мошин мега тоза бе ягон расход дар шаҳри Хучанди Бостони қарор дорад. ба кадоми то ки маъқул аст маромат номерошон тисел кор мекунад. шумо дам агарам хали мошини фурӯшӣ, хона, замин бошад, роӣ кунед, намихе фурӯшда эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон бояд тайга аст. Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1994 сола ки бензинка сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби
техникаи қарор дорад. 4 та дискаҳои молодёжни, 4 та балонаи 80%, салон шам тоза, краска нав, мошин мегӯяд беҳтарин состоянии нахадо мегӯяд хай камбудиша нагуфтиянд. Қарор дорад дар ноҳияи фархор фурӯхта мешавад бо нархи 22000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. номерошон номерои мегафон. кадоми мошинхари аниқа мегӯяд мошина биёяд аз пеш бина ягон чи муомила мекунем. 94 сол ноҳияи фархор 22000 сомонӣ бисёри бад не камтар арзон мекунанд. ба кадоми шумо ки маъқул аст бадро маҳрамат тамос гирен, бештар маълумотҳои пурраша гирен. фақат чо кунед лайкора гузорен ва навори моро имконият бошад дар ватсапи мотон ҳами силкаша падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ваз 2106 молодёжни аста ки соли бароишуш 1988 сола мегӯяд соҳибшон бензини холияи судишуриш. абё моторош 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та диска азадагӣ аст, 4 та балонаи 50%, ҳамин хел раднои краска сафедаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ сироша мефурӯшад мегӯяд бо нархи 7500 сомонӣ бо ягон чи муомила дорад. қарор дорад мошин дар ҳамон тарафҳои Душанбе, нархаш 7500 сомонӣ, номерошон номерои мегафон. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат тамос гирен, пурра маълумоти пурраша занг зада пурсед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро бо астаи Opel Vectra аста ки соли бароишуш 1990 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё мотороша 1.6 литри простой гуфтааст, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдро ҳолати миёна не ки нахадо мегӯяд соҳибшон бо хайхтон маълумотҳои пурраша берем хай раднои краска намихе маълумотош аминҷа ҳаста баъдрон яъне вишнои свет олушаги света. қарор дорад дар ноҳияи вахш фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ арзона мешавад. кадоми конкретна мошинхара мегӯяд мошина омада аз пеш бинен бо арзонтар мешавад. 90 сол 13000 сомонӣ номерошон мегафон. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат тамос гирен. шумо агар мошинаи боркаша, мошинаи майдаи хонаи заминаи квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта барои реклама кардан, маҳрамат сурат маълумот нарх номери телефонтон ҳамаша дар ватсапи мо роя кунед, ҳамин хел фурӯш эълон мегӯяд. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F ки дар кузуфи караван соли бароишуш 1995 сол гуфта соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё мотороша 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна средни қарор дорад. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. ду балони пеш мегӯяд нав аст, ду балони ақиб средни. мотор мегӯяд ҳамаш 100% мегӯяд мошин раднои краска аст, салом шамсудай дар ҳолати хуби техникия мегӯяд срочно сум баркунад. инашам қарор дар территорияи Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ барадарон. кадоме ки харидори конкретна мегӯяд мошина биёяд аз пеш бина бо ягон чи муомила мекунем. аз шумо илтимос карда агар соҳибшон ки беҳуда мегӯяд занг назананд, ради интерес накунанд. фақат мошинхаро савдош дар назди капоти мошин 17000 сомонӣ 95 сол. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо номерои мегафон аст барадарон, метавонед ки маълумотҳои пурраша гиред. фақат аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед монед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Camry аст ки соли бароишаш 2009 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. абё мотороша 2.4 литр гуфтааст, коробкаш автомата, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, раднои краска, 4 балонаи 90%, 4 диска, кондитсионер, электропакет, кожни салон, яъне ки мошин мегӯяд состоянии беҳтарин, хай омада бо аз пеш бинен. будам баъдоне ки ҳам хай Toyota Camry хай арзонтара купуса намин нархҳои созаки 2009 барои нархаш 85000 сомония ки бо арзонтара мешавад. фақат дар назди капоти мошин ба телефон умуман савдо намешавад. беҳуда занг назара вақти худшона нагиранд. инашам дар пойтахт баъдро нархаш 85000 сомонӣ. кадом то ки конкретна мехаред рақамошон рақамҳои мегафон аст, кор мекунад, маҳрамат тамос гирен. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки набоша барои фурӯхтан, маҳрамат сурат маълумот роя кунед, реклама мегузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Vectra аст ки соли бароишуш 1990 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибуш. абё мотораш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. ҳолати мошин баъдро миёна аст, не ки состоянишам хай ҳамин мелечовка мумкин кор дошта бошад, рахтон ани хадам мегӯяд ки ҳолати миёна мега созае. хоб 4 балонаи средния, 4 дискаҳои худаш аст, салон шамсудай, раднои краска, инам хали света бародарон.
қарордод аз шаҳри ваҳдат нархаш 10,000 сомония ки бо ягончи муомила мекунем мега соҳибшон 10,000 сомонӣ савдош дар назди капот нороҳат накунам беҳуда мошинхари конкрет навоши мега мошин аз ҳама хубош мегад омада аз пеш бинен дар он берун шав ба ягончи муомила мекунанд марҳамат дӯстон аз маълумоти пурраша аз рақамҳои поёнбурда мегафон аста метавонед гиред шумо агар мошинхар бошед нависед дар комментария кадом марка кадом модел чӣ хел свет кадом территория мо албатта ҷудо карда мегирем фақат шумо илтимос ки сабр кунед мошина гузарда фақат шумо сабр кунед пешакаш албатта мекунед мошини фуруши навбатӣ аст баъдро мошинои мусофиркаш аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардед Hyundai Starex соли бароишаш 2001 сола ки судишуриш дизеле объем моторш 2.5 литраи коробкаш механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин 4 табонаи 80% 4 диска салоншам тоза аст радной краска ҳамаш нав мошин мегӯяд статсияни беҳтарин ҳамаш қоидави бе ягон расход яъне ки расходша мода нагуфтад мошин мегӯяд атличи состояниш беҳтарин намегӯяд соҳиб бош хатон бо аниқ мекунем қарордод аз шаҳри Душанбе пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ бо кадоми мошинхари аниқ бошад мега арзонтарам мекунем 2001 сол 2.5 литр мотор дизел судичуриш мошин нахаду дурни ин пойтахт шарда гаштагӣ аст ба кадоми шумо бадро ки маъқул аст марҳамат тамос гиред фақат агар бозам такрор шавад ҳамин лайкора гузоред дареқ надорем меҳнати мо барои шумо лайк монед то охираш тамошо кунед мошини фуруши навбатӣ аст баъдро Opel Astra J аст ки свети сафед соли бароишуш 1998 солае ки бензинка сардаш кор мекунад объем моторша 1.6 литри простой гуфтааст коробкаш механика ҳолати мошин мегӯяд нахаду беҳтарин мошин мегӯяд задагӣ пӯшидагӣ надора мегӯяд ҳама ҷош 100% мегӯяд хадавои нав кардагӣ 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад газ бензин кор мекунад консолерам дорад мегӯяд консолершам кор мекунад 4 диска 4 баронаи 70% дорад салоншам тоза срочно мефурӯшад мега бо нархи 38,000 сомонӣ барадорам бо арзона мешавад 38,000 сомонӣ 98 сол кондитсионер баллон радной краска ҳамаш нахаду қарордод аз шаҳри Душанбе пойтахт нархаш 38,000 сомон дар ин номеро мега имо ватсапам пайваст дорем кадоме ки мехарам мега дар имо ватсап ёки нависанд агар ки номеро кор накард хубаш дар ватсап имо нависа мега соҳибшон ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат мошини арзон ин бо 12 мошини фурӯш бо бардор аз то видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо